нима ниҳоӣ ҳассос ҳастанд. акунун Назаров паҳлавони тоҷикистонӣ дар вазни 86 килограмм нерӯсанҷиро дар марҳилаи нима ниҳоӣ оғоз мекунад. бо яктаки сафед аст Ҳақназар Назаров ва ин бошад паҳлавони кишвари Португалия. Анри Эгутидзе бо яктаки сабз. ин рақобат хеле диданӣ хоҳад буд, чаро ки ҳунари хуби ин паҳлавони гурдитавори кишвари Португалияро мо дар рақобатҳои қаблияш мушоҳида кардем. Назаров яктаки сафед дорад. ин бошад Энри Эгутидзе аз Португалия бо адои эҳтиром ва бо садои гиреди довар рақобатро шурӯъ мекунад. ва мебинем ки Ҳақназар Назаров чӣ гуна ҳунарашро бар муқобили ин ҳарифаш нишон медиҳад. дар аввалин расишҳо мехост бо сари китф партоф кунад паҳлавони мо, аммо ин ҳолат барояш он қадар мусоид набуд, чаро ки паҳлавони Португалия ҳам пай бурд ин ҳолатро. ба ҳар ҳол мавқеят меҷӯяд Ҳақназар Назаров. ҳарифи бисёрам ҷиддӣ аст барои паҳлавони мо. марҳилаи ниманиҳоӣ аст ҳалол бар ҷониби Ҳақназар Назаров. зидди ҳамларо хеле хуб истифода кард ва роҳи худро ба даври финалӣ барои муборизаи нишони тилло ҳамзор мекунад. як талашон мекунад, чаро ки нахост ӯ мехост партоф намояд. Ҳақназар Назаров дост након кардад. ба худи ӯ ҳам ҳайрон монд ки инҷо чӣ гуна шуд ин ҳолат. он фишоре ки бо даст дошт Ҳақназар Назаров тавонист ки ӯро дар ин мубориза пирӯз кунад ва Ҳақназар акнун ба марҳилаи ниҳоӣ меравад. Эгутидзе Анри бошад мақоми сеюмро ишғол кард.